Ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи навбати Файзи Дастархонро оғоз менамоем. Чӣ хеле ки дар барномаи гузашта мо гуфтем, имрӯз дар номгӯи таоми мо, аниқтараш аз рӯи он таомномае ки мо пешакӣ тартиб додем, хуб, таоми илик шӯрбо бо тунукча албатта. Акнун ҳамин як таоми илик шӯрбо бисёр як хусусияти шифобахшӣ ҳам дорад. Бинед ки имрӯз дар мағозаҳо инқадар иликҳои хушрӯ, бисёр як зебо, ман намедонам бо ягон арачаи махсус бурида шуда бошад, ба фурӯш гузошта шудааст. Нигоҳ кунед чӣ хел хушрӯ, зебо буридагӣ, бисёр як аҷоиб. Ва албатта аз ин зебогиҳо аз назди он ҳам ту гузашта рафта наметавонед, ҳатман аз он харидорӣ ҳам мекунед. Таоми миллии шӯрбо якчанд намудҳо дорад. Илик шӯрбо, қази шӯрбо, бедона шӯрбо, дум шӯрбо, шӯрбои анъанавӣ, шӯрбо бо тифтел. бисёр як ҳозир ман айни замон ба хотир наварда истодам, чизе ки ба хотирам омад мегӯям барои шумо. Бисёр як намудҳои зиёд дорад шӯрбо. Акнун аввал мо пиёзро реза мекунем. Шӯрборо ман дар дегнею, дар каструлка, дар анамин зарфи эмалӣ тайёр мекунам. Равғани бисёр лозим нест, камтар, дар равғани бисёр кам, хеле кам бирён карда мекунем. Чунки худи илик ҳам равған дорад. Агар илик камтар ҳар ду тарафаш сурх шавад, мо онро якбор аз дохили ин каструлка берун мекунем, мегирем ва гирифта баъд пиёзро бирён мекунем. Чунки агар илик дар дохили зарф истад, бирён кардани пиёз мушкилтар аст. Иликро камтар сирбондем. Ман намедонам дар тарафхонаҳо чӣ хел тайёр карда мешавад ин намуди шӯрбо. Дар хона ба ҳамин тарза мо тайёр мекунем шӯрборо. Камтар пиёза каме зардча шавад, рангаш. Баъд дигар маҳсулотҳоро меандозем. барое ки ранги шӯрбои мо хушрӯ шавад, равшан бошад, хушрӯ шавад рангаш. Ин кафкҳое ки пайдо мешавад, пеш-пеш 2-3 маротиба гирифта меистем. Акнун шӯрбо ҷӯшида истодааст. То фурсати ҷӯшида тайёр шудани он камаш 3 соат ва ҳатто зиёда аз он вақт лозим аст. То ин фурсат мо метавонем тунукча тайёр кунем. Барои тунукча камтар хамир мешӯрем, хамирош мекунем.
азоёни оилаи шумо агар бисёр бошанд, нафарони бисёр бошанд, шумо бисёртар тунукчаро тайёр кунед. агар азоёни оила 3-4 нафар бошанд, камтар. имрӯз дар маҳозаҳо ҳам тунукчаҳои тайёрро пухта фурӯхта истодаанд. ин бисёр хуб аст, лекин он маҳсулоте ки он таоме ки дар хона тайёр мешавад, бодастони модарон, хоҳарон тайёр мешавад, вай боз як маззаи дигар дорад. камтар хамирош оби мо гармтар, бинобар ҳамин камтар оби хунук ҳамроҳ мекунем, чунки сахт гарм шуданаш осон не. агар хоҳед камтар равған ҳам ҳамроҳ карданатон мумкин ба хамироши хунукча мебошад. агар нахоҳед лозим не, ҳамто бо намакҳо тайёр кардан мумкин. хамир тайёр ва камтар бояд дам гирад. акнун агар дар хона азоёни оила чихел ки гуфтем бисёртар бошанд, ҳар чӣ қадар бисёр хамирош кунед, масалан 2 зувола 3 зувола фарзандон дар хона менишинанд, имрӯз ҳамаи мо дар хона ҳастем, онҳо давоми рӯз ҳатто бо дигар хӯрокҳо ҳам тунукчаро хӯрданашон мумкин аст, лекин ман медонам ки ба хонаи мо ана ҳамин қадараш кифоя дар хонаи мо. ин барномаи дуюм аст ки Аъзамҷон бо ман ҳамкориро идома медиҳад. вай аз барандаи дуюм ба наворбардорӣ гузашт. яъне агар навори имрӯзаи мо каму беш камбудӣ дошта бошад аз ҷиҳати техникӣ, ман маъзарат мехоҳам, чунки он аз ҷониби наворбардорӣ на чандон касбӣ ва навор гирифта мешавад. ба телефони мобилӣ сабт шуда истодааст. Аъзамҷон навёдгир аст. ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки бисёр кадрҳои аҷоибам гирифта истодааст. корро ёд мегирад. тунукиш ба фикрам кифоя аст. акнун мебурем тунукчаро. аз номашам маълум ки мо бояд тунук боз кунем хамирро. ана акнун мебурем. тунукча тайёр шуд, фақат ки пухта гирифтанаш монду халос. ҳозир мо онро дар дег мепазем, тафт дода мепазем. камтар равған ба гирди дег мерезем. дастӣ даруни дег мепазем ва онро чағзанонда меистем то ки насӯзад. равған ҳам бисёр лозим нест. якум аввалаша ки ба дег андохтем, чихеле ки ман нишон додам, камтар равған лозим. баъди 3-4 хуб тунукчае ки дохили дег мешавад, баъди он боз камтари дигар ба гирди дег равған мекунем. зарур нест ки барои ҳар як қабати ҳамин тунукчае ки пухта мешавад равған резем.
тунукчаро пухта гирифтем. Тунукча тайёр. Хуб, акнун ҳоло барои шӯрбо боз камтари дигар фурсат вақт лозим аст. Шӯрбои мо бояд иликаш насп пазад. Бинобар ҳамин тунукча тайёр. Мо танҳо хуб мунтазир мешавем ки кай илик мепазад, шӯрбои мо тайёр мешавад. Хуб, шӯрбо тайёр. Акнун онро ба коса мекашем. Мана нигоҳ кунед чӣ хел илики мо насп пухтагӣ. қариб ки аз устухонаш гӯшт ҷудо шуда истодааст. Картошка, сабзӣ, нахӯд, сирпиёз ҳамаш дохили коса мешавад. шумо метавонед ҳатто аввал тунукчаро монда дохили коса, баъд хӯрокро шӯрборо ба коса кашед. лекин тунукча тез мисли ҳамто хамир шуданаш мумкин. бинобар ҳамин камтар кабудӣ мемонем. тунукча шӯрбо тайёр. боз як лаҳзаҳои зиндагии худам ба хотирам омада истодааст. худо раҳмати хусурам бисёр дӯст медоштанд тунукча шӯрборо ва ҳамин ки агар табашон хиратар бошад, ҳамто нигоҳ мекардем ки камтар хотирашон парешон, табашон хира, дарав мо тунукча шӯрбо тайёр мекардем ва он кас онро хӯрда бисёр хурсанд мешуданд, табашон болида мешуд ва дуо мекарданд. бинобар ҳамин ман тавсия медиҳам тунукча шӯрбо бисёр як таоми миллӣ бомазза аст. Дар хона бошед, ҳамроҳи аҳли оила чунин таомҳои бо лаззати миллиро тайёр намуда истеъмол намоед. То барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. хайр.